Let's go! Let's go, champ. Muhammad Naimov, 145, 145. Champion. All right, gentlemen, face forward. Face forward. Let's go, Muhammad. Easiest one, I'm thinking so. All right. Thank you, guys. акнун варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо рекорди 5-2 рӯзи 17 сентябр дар ташкилоти Titan FC 72 дар қафас бо варзигари амрикоӣ Андрес Понсе бо рекорди 4-6 вол хоҳад хӯрд. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Наимов охирон муҳорибаи худро рӯзи 12 феврал дар турнири Titan FC 67 зидди Мурад Аливея гузаронда бо қарори довару ғалабаро аз даст дод ва ин дуюм мағлубият дар карьераи профессионалии ӯ шуд. акнун Наимов ният дорад ки ғалаба ба даст оварда мағлубиятҳои худро маҳкам кунад. оиди рақиби ӯ Андрес бошад, пас ӯ охирон муҳорибаи худро рӯзи 24 августи соли 2019 зидди Давид Нузо гузаронида дар якум раунд бо тариқи сабмишн шикаст хӯрдааст. акнун Муҳаммад ва Андрес рӯзи 17 сентябр дар турнири Titan FC 72 беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. мо ба Муҳаммад ва дастаи ӯ омодагии хуби беосеб ва бурборӣ хоҳонем.